баҳрулло ронандаи такси аст ва то як ҳафтаи пеш рӯзона барои мошинаш ба маблағи 60 сомонӣ сӯзишворӣ мехарид. ҳоло ин маблағ кофӣ нест ва ӯ барои ин 100 сомонӣ харҷ мекунад. мегӯяд болоравии қимати гази моеъ даромад аз ҳисоби корашро кам кардааст. шумо ҳам худтон фикр кунед ки мисол 60 сомон гуҷо меставу 100 сомон гуҷо места. масалан охи дига мо муштариро гуфта наметонем ки газ қиматш даги мо қиматтар мегирем. болоравии нархи гази моеъ таи як ҳафтаи охир дар тоҷикистон аксар ронандаҳоро нигарон кардааст. қимати ин нави сӯзишворӣ ба камияш 60 дирам боло рафтааст. дар ҳоли ҳозир нархи 1 литр гази моеъ то 3 сомонию 70 дирам ва дар баъзе аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ аз он бештар қимат дорад. дар чанде аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар душанбе ки мо ба он муроҷиат кардем ҳозир нашуданд дар рӯбарӯи навор ба мо шарҳ диҳанд ки сабаби боло рафтани нархи газ дар чӣ аст. гуфта мешавад дар як соли 2018 380 000 тонна гази моеъ ворид шудааст ки 280 000 тоннаи он ба кишвари Қазоқистон марбут аст. тибқи ҳисобҳо ҳудуди 60% мошинҳои сабукрав дар тоҷикистон аз гази моеъ истифода мекунанд. таъсири болоравии нарх аллакай дар кори мусофирбарҳои шахсиву ҷамъиятӣ асар гузоштааст. аксар ронандаҳои мошинҳое ки бо истифода аз гази моеъ ҳаракат мекунанд мегӯянд маҷбуранд кор кунанд. якбора 330, якбора 370. дар гузашта баланд шудани нархи сӯзишворӣ ба баланд шудани нархи роҳгироҳ ва ҳамин тавр маҳсулоти бозор таъсир гузошта буд. масъулини хадамоти зиддиинҳисорӣ гуфтанд аз боло рафтани қимати гази моеъ дар кишвар огоҳанд ва ҳоло омилҳои таъсиррасон ба онро мушаххас мекунанд. аммо коршиносон мегӯянд набуди рақобат дар бозори сӯзишворӣ яке аз сабабҳои болоравии нархи гази моеъ ва навъҳои дигари сӯзишворӣ дар тоҷикистон аст. сарвинози рӯҳулло, Амриддин Олимов, Озодӣ, Душанбе.